Соли нав бигзор то он кунад роҳи шуморо файзборон. Зимистон барф пояндоз гардад, баҳорон қолини себаргазорон. Ассалому алайкум, набирагони азизи ман. Имрӯз ман ҳамроҳи набирам Барфакҷон аз роҳи хело дур ба табрики шумо мардуми зафарманду зафарпеша, шӯҳратманду шӯҳратёри диёри Файзобод омадам. Ҳамаи шумо мардуми зафарманду зафарпешаи Файзободро бо соли нав муборакбод мегӯям. Дар соли нав чӣ хоҳам? Бар дӯстони дерин осудагии дунё, бахту нишот, омин. Набираҳои азизи ман, ин лаҳза набираи ман Барфакҷон низ мехоҳад шуморо бо соли нави мелодӣ табрик бигӯяд. Марҳабат, набираи азизам. Хуш омад соли нав бар хонаи мо, умеди тозаи ҳар пиру барно. Муборак давлату иқболи неку, пайи парвози нав шаҳболи неку. Муборак соли нав, ай миллати ман, муборак бар шумо сарфоли неку. Соли нави мелодии 2020-ро баҳри ҳамаи шумоён муборакбод мегӯям. Аз рӯи солшумории мучал ин сол соли муш аст. Хук рафту аз кафояш мири мушон омадааст. Аз ҳавас бо суръати тири фалахмон омадааст. Мулки Файзобод, ки зебову хуррам гаштааст, мири мушон шод бар ин хуррамистон омадааст. Соли хук қассобро бисёр ҳам фарбеҳ кард, нархро дар гӯшту пӯсту хуни ӯ дар беҳ кард. Зиндагии мардуми ҷаллобро, ҳаннотро аз ҳисоби кисаи мо беҳ карду беҳ кард. Рафт соли хук бо файзу барор, соли муш омад, яъне соли кор. Аз шумо, эй мардумони ин диёр, мо барори корҳоро интизор. Аз шумо, эй мардумони ин диёр, мо барори корҳоро